акнун рақобати марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 66 кило миёни Лоиқ Қутбиддинов бо рақиби ӯ. рақобати Лоиқ Қутбиддинов бо Муродалиев Муроддил аз кишвари Узбекистон баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ аст ва кӯшишҳоу талошҳои Лоиқро инҷо мутаваҷҷӯҳ мешавем, ки баҳри ба финал рафтан дасту остин барзадааст ва мехоҳад, ки барои хушнуд кардани мухлисони ҷудои кишвар мардонавор қаҳрамонона мубориза бибарад ва ба финал биравад. ин рақобати панҷуми Лоиқ Қутбиддинов дар мусобиқаи имрӯза ба ҳисоб меравад. дар рақобати аввалинаш Али Агамамедовро аз Туркманистон шикаст дод. дар даври дуюм Эдуардо Сагастагуи мексикоиро аз садди роҳ дур кард. дар марҳилаи 8-1 ниҳоӣ намояндаи Муғулистонро ноком карда ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ омад ва дар марҳилаи 4-1 ниҳоӣ дар як рақобати сахту сангин Талгатро аз Қазоқистон мувоҷиҳи шикаст гардонид ва ба марҳилаи нимниҳоӣ омад ва акнун дар марҳилаи нимниҳоӣ бо ҷудокори узбек Муродил талош карда истодааст. камкории Лоиқ Қутбиддиновро инҷо довар ба инобат гирифт ва барояш шидо нишон доданд. вале боке надорад, вақт зиёд аст ва Лоиқ метавонад, ки соҳиби имтиёз шаваду ғолиб гардад ва як ҳаракати ҷолиби ӯро ҳам инҷо мо мушоҳида кардем. эрусанҷӣ идома меёбад. чӣ гуна партофти ҷолибе, ки Лоиқ Қутбиддиновро ба финал мебарад. бисёр як партофти диданӣ Лоиқ Қутбиддинов, ки мухлисонро ба по мехезонаду кафкубии онҳо баҳри ин ҷавони умедбахши тоҷик аст. бисёр шоиставу олӣ ва ӯ ба финал меравад. ҳамин тавр Лоиқ Қутбиддинов тавонист, ки дар ин марҳила ғолиб шаваду роҳ ба финал бигирад.